ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 8 феврали соли 2024 мебошад ва мо қарор дорем дар боғи Шоҳонбарӣ, ҳамин наздикии Шоҳонбарӣ, яъне ки ҳамин боғи Шоҳонбарӣ аст ва санатория тааллуқ дорад. боғи санатории Шоҳонбарӣ ва дар болои дарахт мебинем дарахтбур деҳқони мо номатон Пир Муҳаммад. Пир Муҳаммад ҷон, хуш омадӣ ба гурӯҳи Ангур ва боғ. ва ин чӣ хеле олу аст? Олуи кулула ҳа? Дидагӣ будам ман. Акнун ман мебинам ки ту инҷода буридию, мана ҳаминҷоро калта монда, мана ҳаминҷо дарозаша буридӣ. Мо да гап зан барои чи? Ана, кани бур. Бур аввал мо тамошо кунем. ҳамин ғавса барои чи калта карсоди? баландтар гап занед. соли оянда бо навода метия, бо ин бай мешавад. бо мебандад на наводи нав. агар ин наводи дароз агар назанем чӣ мешавад? наводи дароз назанем, ин мисол ҷангал мешавад. Мисол чӣ мешавад? бисёр мебандад, майда мешавад, бесифат мешавад. дуруст қайд кардед шумо. ман ҳамдиёрони азиз бинед ки ман ҳамин Пир Муҳаммад ҷон раҳмат шумо задан гиред. ман инаша нишон тиям. мана инаша бинед олуа мана. олу ҳама навдои дарозаша бурида, фақат ана ҳамино мондаст. ин ҳамин гулхона аст. ҳама ҳамино гулхона ҳастанд. мана ҳамино гулхона ҳастанд ва ҳамино мебанданд. ана ҳаминҷа дарони ана ҳамин кунда мебандад ва чӣ хеле ки дидед, мана ҳамин Пир Муҳаммад мобайнаша даромадагӣ, мобайнаш холӣ аст. Пир Муҳаммад ба ҳазор дар мобайнаш тоб хӯрда истодааст. мана дидед. ана ҳамдиёрони азиз, олуро ана ҳамин хел мебуранд. олуро намемонанд ки дароз монад. мана инашам бинед. ҳамин хел буридагӣ хушрӯ карда коса шакл кардагӣ. мана мобайна бинед, холӣ ҳаст. мобайн холӣ ҳаст. як 6-8 кунда ҳар тараф рафтагӣ ва мана ҳамин навдаҳои мобайн мондагӣ, навдачаҳо ки ин ҳамин пури олу мешавад ва навдаҳои дарозро буридагианд. дидед ҳамдиёрони азиз, шумо агар олу дошта бошед натарсед. ана ҳамин хел бераҳмона буред. агар бераҳмона набуред, шумо олу намегиред, олуча мегиред, майда олу болу мегиред. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як навор аз боғи Шоҳонбарӣ, аз мавсими дарахтборӣ дар саршавии баҳор. ана дидед, ҳозир ман нишон метиҳам. ина ин зардолу ҳаст. ин зардолу ҳаст. мана ҳаминро ҳозир бинед ки чӣ хел ҳаминро буридаанд. тамошо кунеда. оста ман нишон метиҳам чӣ хел буридаанд ва ҳозир нишон метиҳам бо дарахти нобуридаашро ки чӣ хел аст. дидед? анаку меравем оста дарахти нобуридаашро. ана бинед, дароз. ҳамин дарозҳоро ҳамаро як ваҷаб монда. мана мисол мегирем. ҳаминҷа омад, мана ин шикастагӣ аст. инро аз бехаш мегираду, баро ки ин аллакай касал мешавад. ана инро як ваҷаб мемонад. мисол инҷа мебием. инро мумкин аз бехаш гираду, ана инро як ваҷаб монад. мебием ҳамин хел. ана акама мерем бебинем чӣ хел деҳқони асил бурида истодааст. салому алайкум ака. ака, гурӯҳи Ангур ва боғ як навор гирем оиди буридани ҳамин олу аз тарафи шумо. ана майлаш. шумо манда гӯед ки ана бо кадом принцип мебуред шумо? дарозашро бурида майдашро мемонед, майдашро бурида чӣ хел мебуред? баландашро мебурем, пасткара мемонем ки баландашро меваш хушрӯ шавад. ана акам дуруст гуфтам. баландашро мебуранд, пасашро мемонанд ки меваш хуш шавад. бинед, мана ҳамҷа як ваҷаб монд. ҳамин сола инашро буриданд. даронашам тоза мекунед анавай майдачаҳоро? анавайо ҳосӣ не кунда буромадагиёра ваёе мегирем, болоҳош нестанд. кани кадомо мегиред? кани нишон диҳед. майдачаҳои дарона мегиранд побиза карда. мобайна холӣ мекунед, одам гардада. ҳосил кани ҳосила нишон диҳед манда. ҳосил кани. ана ҳамино ҳамаш ҳосил. ана бинед. ана ҳамино ҳамаш ҳосил. оли ина коркард мекунед он ё не? ягон дору қатӣ. дору мекунем. чӣ дору мекунед? купарез. меди купароз. қатъи оҳ агар олаш карда. бардост аллакай тайёр аст. бардост ки жидкас карда мезаданд. ана ҳамдиёрони азиз, ана ҳамин хел ба шумо ман навор пешниҳод кардам. раҳмат акаҷон. ҳамдиёрони азиз, ин мардак шармгин будааст. рӯашро нишон надода. мана ин хел мезанед он. ман дидаму мошинро боз дошта омада
навор кардам ки ба шумо нишон диҳам. Ин буридани ино ҳамаш буридагӣ бо нагӯед ки замин начиндиян буридагӣ мобайн холӣ. ин ҳамаш олу. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангурбабо бошед.